ва рақибаш аз кишвари ҳамсояи мо Узбекистон Дилшодбек Баротов таваҷҷӯҳ мекунем. Эмомалӣ Нуралӣ ва инчунин Дилшодбек ҳам даври аввал озод буданд. акнун ин даври дуюм аст ки рӯи гилем омаданд ва барои роҳ ёфтан ба марҳилаи чаҳор якниҳоӣ озмоиро оғоз карданд. Эмомалӣ Нуралӣ барандаи нишони тиллои гранд-слами душанбе дар соли 2025 ин навбат мехоҳад ки дар мусобиқаи хонагӣ ин натиҷаро бори дигар нишон бидиҳад ва аз миёни 17 ҷудокори вазни то 66 килограмм ки имрӯз дар сабқатҳои гранд-слами душанбе ҳунарнамоӣ мекунанд, яке аз довталабони асосӣ маҳз ин чеҳраи сафедпӯши тоҷикистонӣ ба ҳисоб меравад. албатта мо ба ҳунар ва истеъдоди ҷудокори 24-солаи кишварамон боварӣ зиёд дорем ва барояш дар ин роҳ барои пиёда кардан ин роҳи пешакардаро муваффақият ва пирӯзиро орзумандем. барои ҳарду доварбону шидо нишон дод ва акнун фишоровари Эмомалӣ Нуралӣ ҳам бештар мешавад. ҳолати кор дар замин, ҳаракатҳо аз ҷониби Эмомалӣ Нуралӣ. дастпарвари клуби варзишии Парвиз Собиров аст ин чеҳра ки зери роҳнамоии мураббӣ Фаррух Собиров солҳои охир тамрин мекунад ва дар мусобиқаҳои гран-приву гранд-сламҳо чандин маротиба ширкат варзидааст. се медали тиллои гранд-сламро дорад. Эмомалӣ Нуралӣ аз қаҳрамонии ҷаҳон тавонист ки миёни ҷавонон нишони тиллоро ба даст биёрад ва соли 2025 дар Венгрия ҳам ба гирифтани нишони тилло даст ёфт. Чӣ ҳаракати олӣ, чӣ партофти ҷолиб ки мухлисонро ба по мехезонад ва ана ҳамин ҳунарнамоии ҷолибро албатта мухлисон ҳам аз Эмомалӣ Нуралӣ интизорӣ мекашанд. бо ин партофти ҷолибаш Эмомалӣ имтиёзи вазари гирифт ва пешсафиро дар ихтиёр дорад. ҳолати кор дар замин, кӯшишҳо ба хотири он аст ки пояшро берун созаду барои дар ҳолати ба тахтапӯш нигоҳ доштани рақиб мавқеият пайдо кунад. ҳаракатҳои идома меёбад аз ҷониби Эмомалӣ. каме дигар барои Эмомалӣ лозим аст ва муваффақ ҳам мешавад, вале рақиб ҳам мехоҳад ки дар ин ҳолат шаҳди нокомиро аз Эмомалӣ Нуралӣ начашад, вале фишороварии Эмомалӣ боз ҳам бештар мегардад. ҳамоно идома дорад кӯшишҳои Эмомалӣ ҳатто барои таслим кардани рақиб ҳам ҳаракатҳоро лаҳзаи Эмомалӣ идома дод. ба ҳар сурат тавонист ки бо имтиёзи вазари пештозиро идома диҳад. албатта ки Муҳаммад Абдураҳмонов сармураббии мунтахаби ҷудои кишвар зимни суханронияш қайд карданд ки Эмомалӣ айни ҳол дар ҳолати хуби варзишӣ қарор дорад ва умеди ба даст овардани нишони тилло аз ин чеҳра хело ҳам зиёд аст. аз канор нишастааст Муҳаммад Абдураҳмонов ва барои Эмомалӣ Нуралӣ дар ана ҳамин ҳолатҳо маслиҳат медиҳад. ҳатто бубинед ки модари Эмомалӣ Нуралӣ дар макони баргузоршавии мусобиқа ҳам қарор дорад ва ҳунарнамоии фарзандро аз наздик пайгирӣ мекунад. ана ҳамин чеҳрае ки навакак дар қаҳрамонии Осиё ба даст Комроншоҳи Устопириён тавонист ки бори дигар унвони қаҳрамонии Осиёро ба даст биёрад. Фаррух Собиров ҳам аз канор ҳунарнамои шогирдро пайгирӣ дорад. ин кафкубиҳо ҳам барои ана ҳамин чеҳра ҳаст. чеҳрае ки дар солҳои охир тавонист ба натиҷаҳои беҳтарин дар сайри ҷаҳонии ҷудо, қаҳрамонии ҷаҳон, қаҳрамонии Осиё даст ёбад. ҳатто дар бозиҳои Олимпии Париж 2024 ҳам бо ҳунарнамоии арзандааш ин чеҳра дили мухлисони ҷудоро шод гардонида буд. интизори бозгашти Дилшодбек аст. Эмомалӣ Нуралӣ то анҷоми вақт 1 дақиқаю 14 сонияи дигар боқӣ мондааст.
дилшодбек баротов рӯи татамӣ баргашт ва рақобатро идома медиҳанд. боз ҳам кӯшишҳо аз ҳарду ҷониб. дар пойзани дигар буд аз ҷониби Эмомалӣ ва албатта Дилшодбек ҳам пай бурдааст ки дар муқобили яктан аз чеҳраҳое қарор дорад ки олами ҷудоро бо ҳунари болояш ба қавле ба ларза ҳам дароварда солҳои охир. ишораварӣ аз ҷониби Дилшодбек ҳам зиёд аст дар ин лаҳзаҳо ва бояд ҳам ҳамин гуна бошад, чун рақиб пешсаф аст. ва бори дигар ҳалоки берунаро инҷо Эмомалӣ Нуралӣ мехост ки анҷом диҳад. сармураббии мунтахаби ҷудои Ӯзбекистон ҳам барои Дилшодбек маслиҳат медиҳад ки чӣ кор кунад. шидои дуюм ба хотири камфаъолӣ ба Дилшодбек баротов нишон дода мешавад. албатта чунин дастгириҳо барои варзишгарон боз ҳам рӯҳияи тоза мебахшад, то ки дасту остин бар зада барои хушҳол кардани мухлисон ҳаракатҳову кӯшишҳоро бештару хубтар кунад. сонияҳои поёнии вақт 5 4 3 2 1 ҳаминтар Эмомалӣ Нуралӣ дар рақобати аввалинаш бо имтиёзи Вазари рақиби ӯзбекистониаш Дилшодбек Баротовро шикаст медиҳаду ба марҳилаи 4-1 ниҳоӣ меравад. албатта боз ҳам баъди ин пирӯзӣ умедҳо ба ин чеҳра зиёдтар мешавад. наворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки ана ҳамин ҳаракати Эмомалӣ Нуралӣ барояш имтиёзи Вазари овард ва дар сабқати аввал ӯро пирӯз гардонид. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати марҳилаи 4-1 ниҳоӣ вазни то 66 килограмм. Эмомалӣ Нуралӣ бо рақибаш аз Озарбойҷон Ислам Раҳимов вориди майдон шуданд. Ислам Раҳимов рақиби Эмомалӣ Нуралӣ 22 сол дорад. дар гранд-сламҳо то ҳол натиҷа ба даст наовардааст, вале варзишгари кишвари мо аллакай 3 маротиба дар гранд-сламҳо ба унвони қаҳрамонӣ даст ёфтааст. модарро бубинед ки дар паҳлӯи падар нишастаасту бо эҳсоси зиёд ашк дар чашмон рақобати фарзандро аз наздик пайгирӣ дорад. инро дилу гурдаи модари тоҷик мегӯянд ки аз наздик мехоҳад истеъдоди фарзандро тамошо кунад. ҳарчанд ки дар баъзе аз суҳбатҳо ҳам ишора кардааст модари Эмомалӣ Нуралӣ ки ҳангоми рақобат кардан наметавонам сабқатро тамошо кунам, вале баъд аз он ки натиҷаро мефаҳмам дар наворҳои телевизион ё ин ки наворҳо аз тариқи телефон рақобати фарзандро тамошо мекунам, вале инҷо бубинед ки аз наздик омадааст ва мехоҳад ки қаҳрамонии фарзандро бо чашми сар аз наздик бубинад. сано бодо ба чунин модарон, ба чунин падарон ки чунин фарзандро барои муаррифии миллату давлати худ тарбия мекунанд. албатта бисёр ҳаяҷони зиёд дорад модари Эмомалӣ Нуралӣ. юко барои варзишгари озарӣ нишон медиҳад. он кор ранги дигар мегирад. Эмомалӣ
дарҳол кӯшиш мекунад ки мавқеият пайдо кунаду барои ба даст овардани имтиёз муваффақ шавад. албатта барои Эмомалӣ ҳам осон нест. дар назди падару модар гӯштин гирифтан. ишораварӣ аз ҷониби Эмомалӣ Нуралӣ ҳаракатҳоро бештар мекунад ва дарҳол посухи сазовор мегардонад. Вазари барои ҳаракати Эмомалӣ Нуралӣ кӯшишҳоро дар ҳолати кор дар замин идома медиҳад. барои ба нимфинал рафтан кӯшишҳоро ҳарду идома дода истоданд. Эмомалӣ Вазари гирифт ва ҳаракатҳо идома дорад дар ҳолати мувазза. Эмомалӣ қабл аз қаҳрамонии Осиё ва гранд-слами душанбе ҳамроҳи мураббияш Фарух Собиров дар клуби варзишии Парвиз Собиров омодагии ҷиддие дошт. дар қаҳрамонии Осиё муваффақ шуд ва акнун дар гранд-слами душанбе ҳам мехоҳад натиҷаи қаҳрамонии Осиёро нишон диҳад. Вазариро бозпас гирифтанду юко баҳогузорӣ карданд ба ҳаракати анҷомдодаи Эмомалӣ Нуралӣ. натиҷа баробар аст. ҳарду юко доранд ва Раҳимов як шидо ҳам гирифтааст. ҳаракатҳо аз ҷониби Эмомалӣ хуб аст ва албатта ки фаъолӣ ҳам бар нафи кор хоҳад буд барояш. як ҳаракати дигар. ислом Раҳимов даври аввал озод буд. даври дуюм Нурсултан Зайзагалиевро аз Қозоқистон шикаст дод ва ба ин марҳила омад, ҷое ки бо Эмомалӣ мубориза бурда истодааст. инҷо Ислом Раҳимов бисёр як ҳолати хатарнок буд, вале ошпазхона Эмомалӣ барои рақиб чунин фурсатро дар миён нагузошт. аз ин ҳолати мушкил худро канор гирифта тавонист. 20 сонияи дигар то анҷоми вақти асосӣ ва як ҳаракати дигар аз ҷониби Эмомалӣ Нуралӣ. довар ба Ислом Раҳимов ишора мекунад ки ҷудогиашро дуруст намояд ва баъдан сабқат идома ёбад. чӣ ҳаракати олӣ! ана ҳамин ҳолатро мо мунтазир будем ва кафкӯбиву хушҳолӣ падару модари Эмомалӣ Нуралиро ҳаминҷо наворбардорон пайдо карданд. коргардон ҳаминҷо ана ҳамон фурсати ҷолибро барои мо нишон медиҳад ва Эмомалӣ ба нимфинал мераваду аз ин пирӯзӣ истиқбол мекунад. муборак бошад. ин чеҳра бошад бобои Эмомалӣ Нуралӣ аст ки дар ҳар як рақобатҳо, дар ҳар як ҳунарнамоии Эмомалӣ Нуралӣ бо эҳсоси зиёд пайгир аст ва наворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна Эмомалӣ Нуралӣ ҳунарнамоии арзандаро нишон дод ва тавонист ки тариқи имтиёзи комили пон ғолиб шаваду ба нимфинал биравад.
امومعلی نورعلی البته 3 مرتبه نشانی تیلوی گرانسلام دارد. سال گذشته او در گرانسلام دوشنبه نشانی تیلو به دست آورد و برای تکراری همین نتیجه باز هم عزم و اراده قوی دارد. صرف پیش می آید و اکنون گرفت. اینجا بسیار حالتی حساس، خیلی کوشش ها زود ایواز، انیخترش حالت ها زود ایواز می شدند برای موقعیتی مناسب تر در تلاش شدند قد به قد، یعنی به هم آمدند، موقعیت جستند و یک حالتی دیدنی رو هم ما علاقه مشاهده کردیم. کرواری کابتس ورزشکار 21 ساله روس که در کارنامه‌اش این سومین گرانسلام است. اعضای اویلا در نشستگاه البته برای دستگیری جگربندشان حضور دارند، هم پدر هم مادر و اگر خطا نکنم بابای امومعلی نورعلی همگی یک جویه البته برای دستگیری محبوب دلها ورزشکاری صاحب نام امومعلی نورعلی آمدند. خوش، دستگیری ها هم البته موج دستگیری ها هیچ خاموش نیست و جریان رقابت هم جریان رقابت هم یک رنگ دارد که سر محصول خیلی قوی کاربری کرده امومعلی نورعلی. ببینید زیدی حمله رو ببینید، از او چیمات رقیب زیدی حمله نشان بود و بعدا باز آماده بود که لدهی دست رو نیز با کار ببرد. با دست هم آورد اون اصول رو، ولی کمی باز هم دورتر میرد. خوش بیاد میبینیم چنین رقابت ها رو البته کمتر باید میجه زد و خوبتر تماشا کرد و البته ببواریم میگویم که این روزی غلبه های امومعلی نورعلی است. مادر که در یکی از مصاحبه ها ابراز داشت نمیتوانم ببینم که جگربندم چگونه هنرنمایی دارد، بعدی که پیروز میشود بعد پرسان میشوم که چی شد. امروز باشد آمده است برای از نزدیک دیدن هنرنمایی فرزندش. خیلی هنرنمایی شایسته و مدعی بودن خود را ثابت می‌سازد. فینالیستی اول از کشور ما برای روز یکم راسنجی ها امومعلی نورعلی است و ما البته امروز انتظار هستیم مدال طلا را از این فرزندی فرزانه که واقعا هنرنمایی شایسته و عبرت بخش و دیدنی دارد. اکنون رقیب معین برای امومعلی نورعلی با موفقیت رو آرزومند و رقابت هم آغاز می شود.
эмомалӣ нуралӣ дастпарвари клуби варзиши парвиз собиров, нафаре ки аз миёни 17 ҷудокоре аз тоҷикистон имрӯз дар гранд-слам иштирок доштанд, тавонист ягона нафаре гардад ки ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёбад ва акнун дар финал кӯшиш мекунад ки ҳунарнамоии ҷолиб нишон диҳад. ӯро муҳаммадмурод абдураҳмонов, сармураббии мунтахаби ҷудоии кишвар ҳам ҳамроҳӣ дорад. инҷо азизбек мехост ки як ҳаракат анҷом диҳад ва чӣ ҳаракати олӣ! эмомалӣ нуралӣ бисёр ҳаракати олӣ, ипон баҳогузорӣ карда шуд аз ҷониби довар, вале инҷо роберта чурлия ишора мекунад ки дигар корро идома надиҳад. кафкубиҳои президенти федератсияи ҷудоии тоҷикистон исмоили маҳмадзоир ҳам ба хотири ин пирӯзии эмомалӣ нуралӣ аст ва соли дуюм пай ҳам эмомалӣ нуралӣ натиҷаро дар гранд-слами душанбе нишон медиҳад ва акнун ин пирӯзиро барои мардуми тоҷик мо муборакбод мегӯем. ба ҳар сурат наворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунанд видеодоварон ва баъдан хулосагирӣ мешавад, вале аз ҷониби роберта чурлия ипон баҳогузорӣ шуд. бори дигар тафтиш мекунанд ва вазари аст. ипон бозпас гирифта мешавад ва барои эмомалӣ вазари баҳогузорӣ мекунанд. рақобат идома меёбад. боз ҳам ҳаяҷони зиёд моро фаро мегирад ва кулли мухлисоне ки дар толор ҳузур доранд, зеро ки рақобат боз ҳам дар идома ҳасостар мешавад. ҳарду дар марҳилаи нимниҳоӣ тавонистанд ки рақибони худро аз федератсияи русия шикаст бидиҳанд. эмомалӣ нуралӣ Ягу Абуладзеро Герман Кобесро шикаст дод ва Ордиков бошад. Ягу Абуладзеро ки ҳарду барандаи нишонҳои биринҷӣ шуданд. Азизбек фишоровариро дар муқобили эмомалӣ бештар мекунад ва эмомалӣ бошад бо ана ҳамон устуворию боварияш ҳаракатҳоро идома медиҳад. фишороварӣ аз ҷониби Ордиков барои ҳолати аз сеҳкомиро пайдо кардан ва роберта чурлия ишора кард ки рақобат аз нав идома ёбад. бубинед ки чӣ гуна хуб истифода кард ин ҳолатро эмомалӣ нуралӣ. ҳарду шидо доранд ва эмомалӣ бо имтиёзи вазари пешсаф аст. кӯшишҳо идома меёбад. албатта саҳна дигар аст, сатҳ баландтар аст ва масъулият барои эмомалӣ боз ҳам дучанд. ин финал на танҳо барои медали тилло, балки барои шараф ва ифтихори миллӣ барои ҷудокори номошнои тоҷик истодааст. шидои дуюм барои ҳарду. боз ҳам наздик мешаванд. боз ҳам ҳаракати олӣ. доварбонуи италиявӣ хомӯш аст ва кор дар ҳолати кор дар замин идома дорад. эмомалӣ фишоровариро идома медиҳад. боз ҳам дар наворҳои такрорӣ фикр мекунам ки имтиёз ҳаст. ҳаҷме
ишора карданд ки рақобат идома ёбад. Дар он ҷо имтиёзе набуд барои Эмомалӣ Нуралӣ ва кӯшишҳо аз ҳарду ҷониб идома меёбад. бисту як сонияи дигар Эмомалиро мебояд ки ин бартариро нигоҳ дорад. Азизбек дарҳол кӯшиш мекунад ки усул иҷро кунад ва Эмомалӣ боз ҳам як ҳаракати дигарро анҷом дод. Дигар бора ҳолати кор дар замин ба миёмад. сонияҳои кам ба шумор мондааст. 6 сония ва аллакай мухлисона аз ҷой бархеста барои пирӯзии Эмомалӣ каф мекӯбанд. бале, муборак бошад. ин медали тилло барои Эмомалӣ Нуралӣ ва мардуми сарбаланди Тоҷикистон. дар рӯзи аввали гранд-слами душанбе аллакай кишвари мо барандаи нишони тилло мешавад. соли гузашта ҳам ин натиҷаро Эмомалӣ Нуралӣ нишон дода буд ва барои ӯ ин чорумин нишони тилло аз гранд-сламҳо ба ҳисоб меравад. пирӯзӣ муборак бошад ва воқеан ҳам имрӯз Эмомалӣ Нуралӣ бори дигар исбот кард ки ӯ нафари тасодуфӣ дар майдон нест ва ӯ метавонад қодир аст ки дар муқобили дилхоҳ рақибон ҳунарнамоии шоиста нишон бидиҳад ва барои парафшон кардани парчами Тоҷикистон он ҳама тобу тавони доштаро фидо кунад. ҳаворҳои такрориро боз ҳам таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна ҳунарнамоӣ карданд дар як ҳолати ба миёномада зидди ҳамла ба таври арзанда аз ҷониби Эмомалӣ Нуралӣ. дар ин ҷо амалӣ шуд ки имтиёзи Вазари баҳогузорӣ карданд. то анҷоми вақт ин пешрафиро Эмомалӣ идома дод ва сазовори нишони тилло ва мақоми аввал шуд. акнун дар баробари ба даст овардани нишони тилло шумораи пирӯзиҳоро дар муқобили якдигар Эмомалӣ бар суди худ мекунад. чун гуфтем ки бори сеюм аст бо ҳам рақобат карданд. як маротиба Азизбек ва як маротибаи дигар Эмомалӣ Нуралӣ пирӯз шуда буд ва ин навбат Эмомалӣ натиҷаро 2-1 кард. барандаи медали тилло аз ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Нуралӣ дар рақобат барои ба даст овардани нишони тилло рақибашро аз Узбекистон шикаст медиҳад ва нишони тиллоро ба даст биёрад. исмоили Маҳмадзоир, президенти Федератсияи ҷудоии Тоҷикистон, медалҳоро ба ғолиб ва ҷоизадорони вазни то 66 килограмм тақдим мекунад. ду намояндаи Федератсияи Русия, Герман Кобет бо Ягуа Буладзе тавонистанд ки нишонҳои биринҷиро ба даст биёранд. Азизбек Ортиқов аз Узбекистон нишони нуқраро ба даст овард ва қаҳрамони ҷаҳон миёни ҷавонон ва ноиб қаҳрамони ҷаҳон миёни бузургсолон Эмомалӣ Нуралӣ барандаи нишони тилло мешавад. нишони заринро ба гардани ӯ президенти Федератсияи ҷудоии Тоҷикистон Исмоили Маҳмадзоир дастагулҳоро тақдим менамояд раиси кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати албатта дар рақобати ниҳоӣ Эмомалӣ Нуралӣ бисёр ҳунарнамоии ҷолибу шоистаро нишон дод
тавонист ки бо ана ҳамин имтиёзе ба даст оварда пирӯзӣ насибаш гардад ва нишони тиллоро ҳоли худ намояд. барои ин пирӯзияш Эмомалӣ Нуралӣ дар баробари медал ва имтиёзҳо 5000 еврои дигарро ҳам ба даст меорад. нишони нуқра 3000 евро ва барандагони нишонҳои биринҷӣ 1500 евроро соҳиб шуданд. суруди миллии кишвари мо ба хотири дастоварди Эмомалӣ Нуралӣ садо медиҳад ва парчами Тоҷикистон парафшон мешавад. дастовар барои Эмомалӣ Нуралӣ ва кулли мухлисони ҷудои Тоҷикистон муборак бошад. Эмомалӣ тавонист ки соли дуюм пайи ҳамин натиҷаро дар гранд-слами душанбе ба даст биёрад ва инҷо маросими аксбардорӣ ҳам бо ҷоизадорони вазни то 66 килограмм сурат мегирад. ёдовар мешавем ки Герман Кобец бо Ягвабуладзе аз Федератсияи Русия нишонҳои биринҷиро ба даст оварданд. Азизбек Ортипов аз Узбекистон нишони нуқра гирифт ва Эмомалӣ Нуралӣ барандаи нишони